Акли мардами тоҷик, салом ба мардами ғайёри Бадахшону миллати тоҷики. Имрӯз як рӯзи мотаме як сол қабл сар шид ба мардами Бадахшон ва асли мардами тоҷики, асли Тоҷикистон ки яке аз инҳо Галбадин Зиёбеков буд ки бераҳмона аз тарафи амнияти антимиллии Ҷумҳурии Тоҷикистон манғето миллати моро куштанд ва кушта истодаанд то ҳозирам. Ва бибинем ки Галбадин Зиёбеков яке аз ҷавонҳои тоҷик буди ки мехост аз ҳаққи модари тоҷик, аз ҳаққи хоҳари тоҷик дифоъ кунад ва то ин манғето натонанд ки модари тоҷик ё ки хоҳари тоҷика як гапе бигӯянд. Аммо ин манғет мехост ки таҷовуз кунад ин модара. Ва бибинем ки бародаро, бисёри инсонҳо ҳамин хиёл мекунанд ки мардами Бадахшон худшонро аз мо ҷудо мекунанд. Дар асл ин хел нест бародаро. Мо худмон аз шумо ҷудо намекунем. Як мубориза бигӯем ки дар бораи ҳамин миллатгароӣ гап зана ё ки як чизи дига гап зана. Як тара бигӯем. барои бисёри муборизо, ман медонам бисёри муборизо ҳамин фронти халқӣ ҳастанд. Бисёри 90% ҳукумат аз фронти халқӣ аст ва ҳамин манғито ҳастанд. Ино ягон каси дига нестанд. Чи муборизш боша, чи мухолифиш боша, чи ҳукуматиш боша. Ино ҳамаш зидди моам. Вақте ки муборизош мегӯянд ки ин мардуми Помир худшонро ҷудо мекунад. Дар асл шумо моро ҷудо кардем ки вақте ки дар Душанбе зиндагӣ мекунем ё ки вақте дар Душанбе меравем, шумо чӣ мегӯем ба мо? Помирӣ? Ба монам дига чӣ бигӯем? Вақте ки шумо ба мо ном метиҳед. Ман ҳайрон ҳастам дар идеологияи ҳамин фронти халқӣ ки шумо аз як ҷиҳати шумо мегӯед ки Помирӣ ё ки Помир ҳастанд ё ки аз Помир ҳастанд. Ҳамун байдои яке аз ҳамин фронти халқӣ аташ хондааст. Салом аз Помир ҳастӣ чум чӣ? Ҳавая бибинед. ҳамун министри санъат куҷоро нигоҳ мекунад вақте ки шумо мегӯед ки худтонро ҷудо мекунем, вақте ки ин манғито боз ҳамин хеле байдора мехонанд. Не ки дар асл мову шуморо, тоҷикои аслира мову шуморо аз ҳамдигар ҷудо мекунад. Чӣ хеле ки мардуми ғарма мегӯянд ино дингароану, ино ҳар гапаш мегӯянд террористану, экстремистану, ино ина хелеану динияну, ино ифротиянд. ҳамин хеле дигар мардуми Бадахшонро ирбӯз карданд. Ино Помириянд. барои чӣ тоҷикои тоза дар тарафи суд, тарафи Исфара, тоҷикои тоза, Масчои Кӯҳӣ, тоҷикои тоза, Чоркӯ, тоҷикои тоза, Ворух, тоҷик ки солҳои сол ҳамин бечора Исфарагиё, Ворухиё ва ҳамин тарафҳо муборизашонро алайҳи ҳамин манғито мебаранд. Не ки моро манғитои берунӣ дарунӣ тезтар мекушанд. ба мисли ҳамин фронти халқӣ ки яке аз инҳо инами бародар Саидмуъмин Ятимов, бибинед, не тоҷики тоза, ин тоҷики тоза. Рамазон Раҳимзода, тоҷики тоза. Тоҷики тозаанд ино. Ман ягон гап намегӯям. Ҳамин худтон бояд ақл қади фикр кунед, не миллати тоҷик. Шумо ақл қади бояд фикр кунед, ҳар як мову шумо. бибинед, тоҷики тоза. бибинед, мара мегӯянд охир ман асли хунам, миллатам, ватанам Тоҷикистон аст. Ман ба манғито монандӣ надорам. ман ориёии тоза ҳастам. агар тоҷикам нагӯям ман ориёии тоза ҳастам. ман ки аз ин манғитода беҳтар ҳастам. ва бибинем бародаро ки ҳамин Бизмакову, ҳамин Ятимову ҳама ино ё манғит ҳастанд. Раҳмонов худаш манғит аст. барое ки ҳамаи манғиторо дар сари ҳукумат, ҳамин манғито худшон ки дар сари ҳукумат ҳастанд, манғиторо мекашанд. ва 2020 сол моҳи феврал Галбадин Зиёбеков дастгир мекунад ҳамин прокурори ноҳияи Рошқаларо ки мехост ки таҷовуз кунад ин миллати тоҷики аслия. Он як духтаре аз Рошқала буд.
و ببینید که تا چه درجه را این پدرلعنت فرانت خلقی با مادرای خود خوبخیز میکنن، با خواهرای خود خوبخیز میکنن، خیال میکنن که مردم بدخشان همین خیلی است. نه که مردم بدخشان تا وقتی که ما زنده هستیم به خدای قسم میگم نه خواهرای ما نه مادرای ما یا کس چخر شیده نمیتونه و تا روز آخران ما مبارزه میبریم که حکومت رحمانوف نیست نابود شود و این منغیتا را ما خودمون در زندان ابد ما خودمون میمونیم و با ما یگان کس چی هم نمیشود، رای ما را یگان کس هم نمیگیره. شما خیال میکنید که همه مخالفا را در اروپا برآورده، همه مخالفا را در تاجیکستان در هر کجا همه تقسیم کرده این یک بعضی از مخالفا همین فرانت خطون فرانت خلقی خطون خیال کرده ما را من میکنن و در اینجا هم تحقیقه را داختیان که پامیری خودشون جدا میکنن. نه، پامیری خودشون جدا نمیکنن، شما جدا میکنین. تاجیکای اصلی از تاجیکای اصلی شما جدا میکنین. مردم سوخت شما چی میگن؟ لینوباتی بودید. مردم بدخشان شما چی میگن؟ ای شما پامیرین، ای شما این خیلی اون خیلی. مردم غرم این خیلی این خیلی. در اصل بگیرین همین تاجیکی توزان مسچوی کیره برای چی یک بارک از مسچوی کی گپ نمیزنی، یک بارک از طرف چورکو و از باروخ از این طرف سوخت گپ نمیزنی. برای چی فقط وظیفه ها در دست شماست؟ برای چی فقط شما کشته میکنین این ملت های دیگر را؟ همین ملت نه همین جای دیگر را. برای چی در بدخشان یگان سوختی نرفت مردم بدخشان را نکشت؟ برای چی یگان بدخشان نرفت در خرمی را نکشت؟ برای چی؟ همش با این فرانت خلقی. برای شما منغیت پرستید. شما برای که ملت کشتین، شما ملت فروختین، شما وطن فروختین، شما دین فروختین، شما همه را ویران کردین. بیاین برادرها همین پروکورور ناحیه راشقلا عبدالستار کبیرزاده را ببینیم که چخیل بچه های غیوری راشقلا یکی از اینها همین خود زیابک گلبدین زیابک بود که میخبرن و میپرسنش که برای چی دستگیرش کردن و برای چی پرسپاسش میکنن. و ببینیم برادرها که جنایتکار این حکومت خودش است، نه که مردم بدخشان، نه که مردم سوخت، نه که مردم غرب. بیایم برادر همین ویدیو را تماشا کنیم با انشالله سخن دوام میتیم. تمام خط فول میشود. ابا شکر از دوستان هم نامناسب دگه میزنی، должность دگه میزنی، گوش должность دگه میزنی، کردگی دگه میزنی، تو پشیمانی تو دگه میزنی. خیلی مالکوی را مون بازی نکنین، هم سریوز نگاه. چیزی هست امی چیکار کو عبدالسلام گوش کن. должность چیه؟ فهموش در کجا؟ روشخلا. فامیل عبدالستار کبیرزاده. تو چیکار کردی که اینمی اولاد دا اومدگی؟ ما خطوگی با اولا کل مردم بدخشان بخشش میپرسم. دیگه همین که خطوگی که ما قطعا دختر صحبت کردم همون نومیرو را روسیه رقم اخیرش ما دا حبیب کدوم حبیب ملیسا ای فامیل حبیب که نمیدونم فامیلش نمیدونی؟ ای بچه بیامون کامل فامیلش ما میرو میدونیم. حبیب ای قشلو تفده مایکو امو در ملیسا با کی دا آوردگی امو عروس پروس کی دا عروس آوردگی ابزن دونی تو بیشتر چی میدونی؟ باش قسم بخورم چیکار کنم اکا بوار بکنیم. ما را گوش کن یا بودگاه تو یکم روز یا روشقلا تو یکم روز کار اومدی گفتن که دختر بازی نکن. گفتم تو را همه خیلی گفتن رسیدی که همه نو کردی همه خیلی همه خیلی گپ نه همه خیلی کار کردی ها زن داری. نه برادر چخیلی که شما نگاه کردن شاهد زنده هم شیدن که این گلبدین زیابکов یگان نه تروریست بود نه یگان باندید بود، یکی از جوانان یک سپورتسمن بود که از نام تاجیکستان با در دولت‌های بین الملل برآمد کرده بود. در خیتای در قرقیزستان، قزاقستان، ازبکستان، روسیه صاحبای چند مدال جایهای بهترین شده بود. در خیتای هم پرچم تاجیکستان را برداشته بود. نه که چی امروزا در بر ما او برادر نیست. یکی از برادرای ما که برای محافظت خواهران و مادران این ملت است و حکومتداران ما گلبدین زیابکov رفتن پراندن و مجبور خودان
ҳозир бо видеоро мемонем ки чӣ хел Гулбиддин Зиёбековро куштану чӣ хел ҳамун пистолета гирифтан партофтану аз дарё усу дар сари ҳамин Гулбиддин Зиёбекови задан. барои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ино манғетанд, ино нафрат ба миллати тоҷик доранд. ино нафрат ба миллати тоҷик доранд. ино мехоҳанд ки ватани моро, миллати моро кушта кунану нест нобуд кунанд. чӣ хеле ки ҳамин Эмомалӣ Раҳмон қисм ба қисм ватани моро фурӯхтааст, ино миллати моро қисм ба қисм куштаастанд. якам тарафи Суғда кушт, мардуми Бадахшон. ҳо мо розӣ ҳастем, ман ягон ин ҷои ҳақиқат аст, биёед ҳақиқата гап бизанем. мо мардуми Бадахшон гуфтем ҳо дар асл тарафи Масчов, тарафи Исфараву ҳамун тарафҳоро бачаҳои мошоаллоҳа куштанд, муҷоҳидони пеша куштанд ки барои миллату ватани худ муҳофизат мекарданд. мо чӣ гуфтем? Пропагандаи ҳамин ҳукумата мо бовар кардем. гуфтем ҳо дар тарафи Суғд террористҳо аст. мо хомӯш будем мардуми Бадахшон. вақте ки тарафи ғарма задан, мо ҳам хомӯш будем. ҳамаи дигар минтақаҳо хомӯш буданд. ҳозир ки минтақаи Бадахшонро задан, дигар минтақаҳо, мо ягон каса гунаҳгор намекунем дар ин ҳолатҳо. гунаҳгор асосӣ ҳама мо мардум худмон ҳастем. барое ки мо наметавонем ки миллати азизи худмонро бифаҳмонем ки миллати азизи мо ягон миллати дигар нестем. аммо дар ҳамин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро ҷудо мекунад аз ҳамдигар. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро бо ҳамдигар ҷанг мемонад ки ту помидӣ ҳастӣ, ту ғармӣ ҳастӣ, ту леноботӣ ҳастӣ. охи ин номоро мо намондем, ба мардуми чӣ мо ном намондем. ҳамин фронти халқӣ ҳам мегӯянд ки и будиканиё, иё помидиян, иё ихелиян, иё ихелиян. ва бибинем ки мардуми норак, тоҷикои аслӣ, мардуми ёбон, барои чӣ шумо хомӯшед? барои чӣ фронти халқӣ вақте ки ин ҳамин манғето миллати моро куштаастанд? рӯз то рӯз мардуми Бадахшон ба як ҳолати вазбине овардиянд. ҳама ҷавонмардоро гирифтан тӯрма карданд. аз 10 сол то пожизненный сроко додастиянд. ҳамин чанд рӯз пеш мо фаҳмидем ки қомандон Толиба аз як оила 5 нафара пожизненный срок додиянд. бародаро, мо ба худои қасам намедонем. биён як фикреам кунем ки ё ки мо несту нобуд мешавем ҳама каса, ё ки мо ватана аз дасти ин манғето раҳо мекунем. манам ба мисли шумо як ҷавон ҳастам. манам ба мисли шумо мехоҳам ки дар як ватани озоду обод зиндагӣ кунам. шумо хиёл мекунед ки мо дар Аврупо зиндагӣ мекунем, дар дигар давлатҳо зиндагӣ мекунем, хуб зиндагӣ мекунем. ба худои қасам ин кадом мубориза ки барои фоидаи худ зиндагӣ мекунанд, он муборизаҳо дигар ҳастанд. не ки ба худои қасам рӯзе шава ки ман ягон ёрдам надорам. мардуми Ванҷ, мардуми дигар минтақаҳо, Бадахшон, Ғарм, биёем ба худо. ман ӯ одамое ки ягон бизнес, ягон чи надорам, не. ман ӯ одамое ки дар ҳақиқатан зуршон мераса. барои ман не, барои бачаҳо, барое ки бачаҳо бисёраш дар дигар минтақаҳо истодагиянд. онҳо тайёр ҳастанд ки як момент дар кор аст барои мо ҷавонот як момент дар кор аст ки сарнагум кардани ин Раҳмон дар калаи мо уфта аст. калономон чӣ коре кардан накардан, онҳо рафтан, гузаштан рафтан. не ки ҳозир бояд мо бикунем. мардуми Ваҳдат, мардуми Орҷинзобод, худон хуб медонем ки мардуми Орҷинзобод яке аз тоҷикони мошоаллоҳ буданд. имрӯз овардан ҳама лақаю манғиторо гирифтан дар Орҷинзобод ҷо кардан. ин фронти халқӣ хоҳарои тоҷика ино таҷовуз карда гаштаастанд. ҳамин Ятимову, Рамазон Раҳимзодаву, ҳамин Базмакову, Қанғиротову, ин ҳами лақаё, ин ҳами манғито, ин ҳами қанғирото, ин ҳами падарланато. ва биёем бародаро, рӯз то рӯз вазъият вазбин мешавад, аз ин хубтар намешавад. ва барои чӣ мо бояд ҳар як тамон ба мисли ҳамин қаҳрамонои худмон бишавем? барои чӣ мо наметавонем? он вақте ки СССР буд, ҳамон вақте ки СССР ҳамиқа сахт буд, муборизаҳои мо муборизашонро хуб бурданд. чанде метонистанд ва ё кушта шиданд, зиндонӣ шиданд, не ки муборизаро бурданд. барои чӣ ҳозир мо наметавонем? мо ҷавоно биёед дасти як шавем ки мо як коре бикунем.
و ببینید که گلبدین زیوبک هم یکی از قهرمانای ما است امروز. ما باید اینا بگیم که این قهرمان ما بود که کشته شد از طرف همین منغیتو کشته شد. جوانمرد خودمون، جوانمرد تاجیک خودمون که کشته شد از طرف همین منغیتو. و بیایم برادرها یک بار همون یکی از ویدیوهایی که چه خیلی حکومتی منغیتیزمی تاجیکستان چه خیلی همین گلبدین زیوبک و کشته میکنه و از ماست کشته میبرن 10 کسه. ببینید که در دست گلبدین زیوبک یگان یراقی نیست، یگان چی نیست، اینا همش ساخته میکنن به مثل که همین علی بیدک کشتن و خودشان قبیلن کشتن و بردن گفتن که این در عملیات کشته شد. اینو همش همین خیلی اینو یک ساخته کاری میکنن. بیاین یک بار همین ویدیوی گلبدین زیوبک و بدیم با صحبت کنیم انشالله. Мы сейчас призываем, значит, нашим бедным. Президент Холландия Нурнет, отмашна на бевердигар места. Кануна, кода, бечора, бесело, мардом, арденду. Наруз, мамфорт, комне мопорт, афактопорт, ведервегапорт. Хамерчиз бедрисхут. Что давлар байнанды там торны кабу чок на капле баргошта кубастан не потучили. اینا برادر خودتون دیدن که حکومت منغیتیزمی تاجیکستان با چه کارا دست زد که اشکی صدها مادر تاجیک با در همین روزهای سخت در میدان‌ها جمع آورد. خودتون دیدن خوب و چه سخنایی نمیگن مادر همون گلبدین زیوبک خودتون غازی دیدن. و هر سخنی که مادر گلبدین زیوبک گفت این سخنای بهتری نگفت. امروز پسر من فردا تو و پسری تو، این گپای بهترین است. برای دلشون با فرزندای این ملت مادر را میسوزن. برای چه مادر من و تو این کارا نمیکنن؟ برای چه مادرای همون بدخشانی همین کارا دا میروند که برای نجات فرزند خود مادر من حیاتش داده این کارو نمیروند؟ برای چه مادرای ما نمیروند؟ برای چه پدرای ما نمیروند؟ و در این روزهای سخت من یگان جا را عیبدار نمیکنم. مردم ونج 23 سال محکمن، در چیا محکمن؟ نه که 90% مردم ونج ترسیدن. مردم ونج شما در کجای نه جوان مردان ونج وقتی شما را گپ میزنن شما چیز میگین. و اگر از طرفی همین سپورت بگیریم بسیار پهلوانا همین ونجن. برای چی شما خاموش بده همین روزو؟ برای چی تغازی هم خاموشه؟ و جوان مردانی که مسچاه هم جوان مردانی اسفراوز جوان مردانی همین خرم برای چی شما هم خاموشه؟ ای برادرها بیاین یک جایه بشویم
ба худои қасам ин шӯхӣ надора, ин коро шӯхӣ надора. ман намегӯям ки мана лайк бимонен, ман намегӯям ки мана комментария кунен, ман намегӯям ки мана подписат кунен. ба худои қасам рӯзе меша айсари ҳар як тамо мемона инами лайко, инами подписачко, инами чиё гап дар сари миллати мо мерава ки миллати моро ино ба як ҳоли бадие овардиянд. ва мо ҳукумат намехоҳем, худи ман ҳукумат намехоҳам. барои ман медонем ки имрӯз мана ҳеҷ кор карда наметавонам дар ин ҷо ҳастам. то вақте ман дар ин ҷо ҳастам, мана ҳеҷ кор карда наметавонам. Не ки дар он ҷо садҳо ҷавони тоҷика кушта ҳастанд, мо шумо намедонем. ва илтимостон мекунам, аз кадом минтақае набошен, илтимостон мекунам, аз кадом минтақае набошен, худтон бафаҳмед ки мардуми Бадахшон мардуми ҷинояткор нест. мо худмонро ҷудо карда нестем, мо давлат сохтанӣ нестем. мо фақат аз амин манғитҳо безорем. дар Бадахшони мо манғитҳо зиндагӣ намекунад. дар ҳамон тарафҳои шумо зиндагӣ мекунад, дар тарафҳои шумо зиндагӣ мекунад. мо зидди ҳамин манғитҳо ҳастем. ман дар рӯи шод мегӯм, мо зидди ҳамин падарлантҳое ҳастем ки миллати моро киштезан ҳар рӯз, моро ки мекишанд ино. ва мо намехоҳем ки модарои мо, хӯларои мо ҳамин лақаи қаллақе намиёд таҷовуз кунанд. охи ин падарлантҳо, манзури ман аин нест ки ҳамон бечораи лақаҳое ки ё ки қонғиротое ки ба ягон чӣ кор надоранд. Не, ҳамоное ки дар сари вазифа ҳастанд, ҳамон фронти халқии мара, ин минои ҳамон фронти халқиро дар назар дорем. барои чӣ мо лақаҳои қимсангиро мегуфтем? барои чӣ онҳоро ҳам шаҳрванди Тоҷикистон онҳо ҳаққу ҳуқуқ доранд? ё ки лақаҳои қирғана мегуфтем, ё лақаҳои ягон ҷои дигаро, ё манғитҳои ягон ҷои дигаро мегуфтем? Не, ҳамин падарлантҳое ки фронти халқие ки манғитҳое ҳастанд ки падарлантҳо раҳме ба ягон кас надорад, ино ҳамаро кушта истоданд. ва биёем бародаро, озодии Тоҷикистон озодии фарзандои шумо аст. озодии миллат озодии ватан аст. озодии ватан озодии сухани шумо аст. ва шумо ҳар сухане ба худ доре мегем аз ҳаққи худ, аз ҳаққи модари худ, аз ҳаққи ховари худ. агар ки мо ҳамихи хомӯш бесем, ба худои қасам дар рӯзи равшан медоранд ба хонаи ҳар яки шумо хоҳаротона, модаротона таҷовуз мекунанд. ин манғито ҳамин фронти халқӣ, ба худои қасам иноли ин хомӯш нашидааст. то вақте ки мо мардуми Бадахшон зиндаем, то охирон нафаси охирин мо муборизаро мебарем. ва моро ягон касам манам карда наметавонад, ягон касам ягон суханам гуфта наметавонад. барое ки мо як инсон ҳастем, озод таваллуд шудаем ва мо то рӯзи охирин озод мемирему озод мемирем. биёем бародаро, рӯзаш расид, ба ҳамдигар як фикре бояд бошем ва ҳамфикр бошем ки рӯз то рӯз ин вазъияти мо чӣ хел шуда истад. бибинем ки як бора худтон бибинем дар шаҳри Хуҷанд аз ҳамин фронти халқӣ ключавои ҳамин ҳукумат дар дасти ки аст? дар дасти ҳамин фронти халқӣ. ҳозир ғарм, тамоми ғарм ки солҳои пеш дар мухтори Кӯҳистони Бадахшон дохил мешуд, ҳозир дар куҷо аст? ғарм дар куҷо аст? тобеи марказ дар куҷо аст? барои контрол кардани ҳамин ғарму суғди ҳамин тарафҳо ин падарлантҳо ҳамон одамои худшонро мебаранд мемонанд. иноро ягон кас бояд бовар накунем. ино ягон хуби, ино миллатҳои моро бароварда аз дарони кишвар ба берун. ва фардо ки агар ки як нотенҷӣ ҳам шавад Тоҷикистони мо, ба худои қасам ино як инсонҳое ки мегрезанд. не ки иншалло ино грехта наметавонанд. иншалло ино рӯшон сиёҳ шудагӣ аст. иншалло мо рӯзеш мешавад ки иноро ҳақиқат дастгир мекунем ва ба миллат нишон медиҳем ки ин падарлантҳо чӣ хел азоб дода миллата, ҳамин хел азоби дигара ино мекашанд. ва бовар кунед, миллати азизи ман, бовар кунед ки ино азоб мекашанд. ино бе ҷавобгарӣ намекунанд. кадоме мегӯяд ки иноро мо ба ҷавобгарӣ мекашем, ба суди олӣ. суд нест. то чӣ хеле ки ҳамино қонуншиканӣ мекунанд, ҳамин хел дига мо азоба айниё мекашем. чӣ хел бачаҳои мардума нохуношона мекунанд, чӣ хел бачаҳои мардума дар ток мемонанд, чӣ хел бачаҳои мардума азоб метиҳанд. ин миллати тоҷик ҳам то чанд қадр хаб мекунанд. дар пеш ҳамон модарое ки бачаҳошона азоб доданд, ҳамонҳоро миёрему бибинанд ки ино чӣ хел азоб мекашанд. бародаро, ҳар сухане доштам гуфтам. ин як мавзӯе буд ки дар бораи ёд кардани ҳамин як сол фоҷиаи бади